хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 27 сентябр дар Паём ТВ. 400 автобуси сохти корхонаи муштараки Туркия ва Тоҷикистон ба сокинони шаҳри Душанбе хизматрасонӣ хоҳанд кард. Масъулони ширкати Акия эълон карданд, ки 400 автобуси тавлиди муштараки Туркия ва Тоҷикистон дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе хизматрасонӣ хоҳанд кард. Сулаймон Туноли, масъули ширкати Акия дар шаҳри Душанбе гуфт, ин 400 автобус, ки бо сармоягузории муштараки Туркия ва Тоҷикистон тавлид шуданд, хадамоти ҳамлу нақли даруни шаҳриро ба мардуми Душанбе ироа медиҳанд. Вай ҳамчунин афзуд, Туркия соли 2017 ҳудуди 200 автобус барои Тоҷикистон тавлид кард ва дар соли 2018 санги бинои ширкат дар Душанбе гузошта шуд. бонки шаҳри Душанбе аз боздошти қабули кортҳои мир хабар дод. бонки Сити Душанбе, яке аз бузургтарин бонкҳои Тоҷикистон аз лиҳози дорандагони корт, аз қатъи қабули кортҳои мир дар банкоматҳо ва посттерминалҳои Тоҷикистон хабар дод. Бонк қайд кард, ки ин мушкилии фаннӣ дар низоми пардохти Русия марбут аст. Мушкилот бо мир 24 сентябр ба миён омад. ба ҷуз аз бонки шаҳри Душанбе, ба кортҳои низоми пардохтии Русия дар кишвар аз ҷониби Амонатбонк хидмат мерасонанд. Қаблан нашрияи Коммерсант навишта буд, ки дар пасманзари хабари эҳтимолӣ сарпечӣ карданӣ бархе аз кишварҳои дӯсти Русия аз кор бо системаи пардохти мир, хакерҳои украинӣ ба он ҳамлаи густурдаи DOS анҷом доданд. кишварҳои дигар низ хизматрасонии кортҳои мирро мутаваққиф карданд. дар миёни онҳо Узбекистон низ ҳаст, ки аз 23 сентябр қабули кортҳои мирро ба муддати номуайян мутаваққиф кардааст. илова бар ин, аз хизмати низоми пардохти Русия аллакай дар Вьетнам, Арманистон ва баъзе бонкҳои Туркия даст кашиданд. бонкҳои Қазоқистон низ аз қабули кортҳои мир даст кашида истодааст. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ барои имрӯз 27 сентябр муқаррар намуд. тибқи нишондоди бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 80 дирам қимат дорад. 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробари 1022 сомониву 43 дирам аст. тибқи иттилои бонки миллӣ, дар бозори арз 100 евро 987 сомониву 36 дирам нарх дорад. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 84 доллару 2 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк 77 доллару 83 сент муомила шуд. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1623 доллару 64 сент барои 1 унс таъин шуд.